мавсим барои дастаҳои футзали кишвар расман оғоз гардид. Дар даври аввали чемпионати Тоҷикистон оид ба футзал миёни тимҳои ҳирфаӣ ё худ серия про ду муддаи асосӣ барои унвони қаҳрамонӣ Сорокампания ва Сипар байни ҳам рақобат намуданд. Натиҷаи ин ва дигар бозиҳо дар шарҳи ҳамкорони мо. рақобати қаҳрамони феълии чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои шомили серияи про Сорокампания ва барандаи нишони нуқраи ин мусобиқот дар мавсими гузашта Сипари шаҳри Хуҷанд дар пойтахти кишвар шаҳри Душанбе баргузор гардид. Дар мавсими гузашта футзалистони дастаи Сорокампания се маротиба бар тими Сипар ғалаба намуда буданд ва бозингарону мухлистони ин дастаи шаҳри Хуҷанд умед бар он доштанд ки қасди бохтои худро дар мавсими ҷадид хоҳанд гирифт. Идрис Ёру бо зарбаи ҳадафраси хеш ҳисобро кушод. Легионери эронии дастаи Сипар Меҳрон Ризопур таносубро баробар сохт. Умед Кузиев соҳибони майдонро маротибаи дуюм ба пеш баровард, аммо боз ҳам Меҳрон Ризопур голи дуюмро ба дарвозаи Соро зада ҳисобро 2-2 сохт. Муҳаммад Шарипов дастаи футзали шаҳри Душанберо маротибаи сеюм дар ин бозӣ бартарӣ дод, аммо кори хуби дастпарварони мутахассиси сербиягӣ Диан Дедович дар ин рақобати мушкил натиҷаи дилхоҳ ба бор овард. Маҳорати олии ду тан аз футболбози Сипар Пайрав Воҳидов ва Рустам Ҳамидов имкон дод то меҳмонон аз вартаи нокомӣ раҳо ёбанд. Ҳамин тавр вохӯрии марказӣ бо натиҷаи мусовии 3-3 хатм гардид. Таваҷҷӯҳ мекунем ба натиҷаи вохӯриҳои дигари даври аввали чемпионати Тоҷикистон оид ба футзал дар серияи про.